ассалому алайкум дӯстони азиз. Агар ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, пас ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва билетҳоро харидорӣ намоед. Шавҳарам Зардун аз вилояти Мазори Шарифи Афғонистон буда дар ин ҷо ба тиҷорат машғул аст. Мо дар бозори фаровон шинос шудем. баробари маро дидан Зардун ошиқи зорам гашта бо ваъдаҳои осмонӣ диламро ба даст овард ва рӯзи дигар ба хонаамон хостгор фиристод. Азбаски сину солам аллакай ба ҷое расидаю аксари ҳамсинфонам дусетоги фарзанд доштанд, волидонам розигӣ доданд, ки бо ин марди афғон оиладор шавам. Зардун баъди тӯй маро ба хонаи дар маҳаллаи Зарафшон будааш овард. Шавҳарам марди сафар буд. Як рӯз дар хона бошад, чанд рӯз ва моҳ дар Русия, Туркия ва дигар кишварҳо мегашт. Вале ман аз чизе шикоят надоштам, чунки барои таъмини зиндагиам ҳамеша пули кироӣ медод. Як шом вай ба ман гуфт, ки тайёриамро бинам. ба аёдати падару модараш ба Афғонистон меравем. хурсанд шудам, ки шавҳарам маро бо волидонаш шинос мекунад. вале дар Афғонистон мо ҳамагӣ 2 рӯз истода боз ба Русия раҳсипор гаштем. диламро худ аз худ сиёҳӣ пахш карда аз пешомади ногуворе дарак медод. метарсидам, ки шавҳарам ягон бизнеси ҳаром надошта бошад. беҳуда дил гувоҳи ҳақ аст намегуфтанд. Зардуни худобехабар ба хариду фурӯши маводи мухаддир сару кор дошта, давлату сарваташ аз ҳисоби наркотик будааст. дар Русия шабе полисҳо ба хонаи мо ҳуҷум намуданд, вале Зардунро дастгир карда натавонистанд. вай бо ким кадом рози пинҳонӣ фирор кард. шавҳари афғонам бо ҳамин гумон гумном шуду мани танҳо дар мулки русҳо сарсону саргардон мондам. дар як боғчаи бачагона фаррош шудам, то аз гуруснагӣ намирам. Зардун рӯзе ба ман занг зада гуфт, ки ба наздикӣ ба Русия меояд ва маро гирифта ба ягон кишвари аврупоӣ мебарад. вале гапашро бурида дод задам. ман бо ту ба ҳеҷ куҷо намеравам. бангии худозада, наркобарони бевиҷдон, фикр накардӣ, ки баъди гурехта рафтани ту ҳоли ман чӣ мешавад? ҳамон рӯз полисҳо маро мебурданд. аз рӯи ту бар ин касофати героинфурӯш ҷои мани бегуноҳ як умр кунҷи торику сарди зиндон мегашт. дигар аз рангу реят безорам. набиё. хулоса сари қаҳр ҳарчи аз даҳонам баромад гуфтам. Зардун ба ғазаб омада таҳдид кард, ки барои ҳар як суханам албатта ҷавоб медиҳам. мардуми афғон бисёр кинагир ҳастанд. метарсам, ки шавҳари нашаҷалобам ягон балоро ба сарам наорад. илтимос, ба ман маслиҳат диҳед. чӣ кор кунам? дилором аз Федератсияи Русия. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ба шабакаи Қадамшо Исоев, ки ном дорад қиссаҳои зиндагӣ, обуна шавед.